барои кор ба Корея ба имзо расид ва вазорати меҳнат муроҷиат кардан мебошад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Як информатсияи нав оиди ба Корея ба кор сафар кардан ба маълумоти шумо мерасонам. Бо диққат тамошо кунед. 3 рӯз ё 4 рӯз вақти дигар мондагӣ барои пур кардани грин-картҳои худтон. Агар шумо хоҳишманд бошед ки ҳамин чиза соҳиб шавед ва ба Америка озодона сафар кунед, кору фаъолият ё зиндагонӣ бикунед, рақаме ки рӯи экран меброяд, дар WhatsApp бинависед, суҳбат кунед, грин-картҳои шуморо пур мекунад. ҳол мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Кори расмӣ дар Корея. Созишномаи ниҳоӣ имзо шуд ва сафарбарӣ аз соли 2025 оғоз мегардад. Чихеле ки мо чанд қапеш видео карда будем ва гуфта будем ки Корея мисол барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон визаи корӣ метиҳад ва гуфтушунидҳо рафта иста буданд. Хушбахтона ин созишнома аллакай ба имзо расид. Созишномаи ниҳоӣ оид ба ирсоли шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои кор ба Корея ба имзо расид. Гурӯҳи аввали муҳоҷирон шурӯъ аз соли 2025 барои кор ба Корея мераванд. Дар ин бора вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. Гуфта мешавад ки ёддошти тафоҳум байни ду кишвар оид ба фиристодан ва қабули кормандон тавассути низоми иҷозати кории Корея рӯзи 31 октябр дар душанбе ба имзо расонида шуд. Ҳар ду кишвар инчунин ба мувофиқа расиданд ки барои омӯзиши забон ва касб, интиқол ва ҷарби нерӯи корӣ санадҳои меъёрии ҳуқуқии дахлдор ва байналмилалиро сода мекунанд. Вазорат гуфтааст ки яке аз талаботи асосии корфармоёни Корея ин донистани забони кореягӣ ва маҳорати касбӣ мебошад. Вазорат бо назардошти талаботи мазкур, омӯзиши забони кореягӣ ва касбу ихтисосҳои мавриди талаботи бозори меҳнати Кореяро дар заминаи муассисаҳои давлатӣ бо корхонаҳои воҳиди давлатии системаи вазорат ба роҳ мондааст. Зикр шудааст ки хоҳишмандон кор дар Корея метавонанд ба вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намоянд ва баъдан аз он ҷо фиристода мешаванд. ҳар як нафаре ки ба Корея барои кору фаъолият кардан сафар кардан мехоҳад, метавонад ки ба вазорати меҳнат рафта муроҷиат кунад. Дар онҷо мумкин номнавис мекунанд, ба қайд мегиранд, баъдан ба кор равона карда мешаванд. Ва яке аз талаботҳое ки барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон зарур мебошад аз ҷониби Корея ин донистани забони кореягӣ мебошад. Ва фаромӯш накунед ки курсҳои ройгон дар шаҳри Душанбе барои хондани забони кореягӣ ташкил шудагиаст. ҳар нафаре ки хоҳишманд мебошад метавонад ки рафта дар он курсҳои ройгон иштирок кунад ва забони кореягиро хуб аз худ бикунад. Аллакай аз соли 2025 яъне ки аз моҳи январ шаҳрвандони тоҷик метавонанд ки барои кор ба Корея сафар кунанд. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат гӯш кунед. Агар ки ягон нафари шумо бихоҳед барои аз нав кардани документҳои худтон ба границаи Қазоқистон сафар кунед, рақамашон рӯи экран меброяд, занг зада хатишон суҳбат кунед. Одамои боваринокай 100% шуморо мебаранд миёранд. Додарбеков нависондай. Ассалому алайкум бародар. Ман чанд бор нависам, ҷавоб надонем. Ман гражданини Россия надорам, аммо зан дорам ва як духтарча дорам. ЗАГС дорам. Духтарчам дар номи агар документ надошта бошӣ милитсия қапам, депортатсия мекунанд ё ин ки не. Бале, фарқ надорад. Яъне ки шумо оилавӣ дар Федератсияи Русия қарор доред, мисол дар ҳолате ки документ надоред, метавонанд ки шуморо депортатсия кунанд. Агар дар ҳолате ки дар назар дошта бошед оилаи шумо шаҳрванди рус мебошад, дар ин ҳолат фарзанди хурдсол дошта бошед, имконият ҳаст ки мумкин депортатсия накунанд, ҷарима таъин бикунанд. Як нафари дигар нависондай. Салом акаи Сорубон. Ба Корея сафар кардан сар шидай мегӯяд. Ҳамин гап ростай? Бале, ростай. Бигем, лекин шумо танҳо ба воситаи вазорати меҳнат метавонед ки ба оҷа сафар кунед. Мисол ягон одаме ки ваъда метиҳад ман Кореятон мебарам ё дигар, ин гапҳо асос надоранд. Танҳо роҳи офитсиалиш ба вазорати меҳнат муроҷиат кардан мебошад. Як нафари дигар нависондай. Ака меган ҳозир Тоҷикистон брай. То 9 моҳона беси обратно Россия омада намешавад. Рост боша ҳамин документҳом 100%. Не, ин гап ягон асос надорад. Агар шумо мигратсиони картаи гости доштагӣ бошед ва аз Россия берун ки буромаден, мисол баъди 3 моҳ ҳақ доред. А так 9 моҳ ин ягон асос надорад бародар. Арсен нависондай. Салом акаҷон. Агар дар чорни списка бошем, то 5 феврала нарем, ба ҷо шида кор кунем, чӣ кор мекунам?
дар чорни списка бошем. Аввалан и мақсад тавсия ба шумо ки ба ягон сабаб шумо ворид шидагин, ягон документ доштагӣ нестен ё дигар ҳамун мушкилиҳои худтонро бартараф кунем, ягон проблема намешавад. Баъди панҷум як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум Сормон, меган ҳамин спискаи чорди дурӯғ ай. Не, дурӯғ нест. Ин чиз аз ҷониби вазорати корҳои дохилии Русия пешкаши мардум шидагиа 100% ростае ва дақиқае. И гапои мардумие. Бисёри нафарҳо меган ин асос надора, ин дурӯғ ай. Ин чиз дар вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод кардагиа ва 100% асоснок ай. Имомқулов нависондае: салом акаи Сормон, депорт шида будам, проверка кардам, тоза нишон додисай, бирам намегардонанд? Ҷавоб тен, илтимос, пешакӣ раҳмати калон. ҳар дили ниётонро проверка кунед, хуб мебошад. Ва аз ҳама ҷое ки барои шумо дилпурона мегӯянд ки 100% шумо рафтан метонед ё ин ки не, ҷои шиноснома ва раводиде ки нав кушода шидагиа дар вазорати меҳнат рафтан муроҷиат мекунед. Ҳамунҷа дар мисол 100% тафтиш мекунанд ва шуморо мегӯянд ки Россия рафтан метонед ё ин ки не. Хоб, тамошобинони азиз ва гиромии қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.